мурод аз маркази саратоншиносӣ ҷавоби ташхисашро интизор аст. одатан дар ин ҳолатҳо барои гирифтани ташхис ақрабо меоянд. метарсанд хабари шум ба бемор бирасад. мурод мегӯяд бояд ҳақиқати ҳолро бидонад то зиндагиашро саришта кунад. хештавра ҷамъгир мекардем мефтем қисмати зиндаги мо ҳам мебуда. фарзандора мақсад хай нигаҳ бинкунем мақсад. табибон то ин ҷо гуфтанд бемории ӯ ғадуди простата аст. ҳамин касала аниқ накаран ки ҳамин чи хеле фақат хина гуфтана мира. простатит фақат ин та давомша нагуфтан. Никем нами мефурам ки аниқ ҳамин биган чи касала. Ман ягон хафагӣ ягон зиқӣ нест. ягон дилзанӣ нест мақсад. ҳамин тасдиқ на ки мақсад ҳамин касал чи хеле хай мақсад даводам накун мақсад. Нами мефурам биганда мақсад. дар дигар гӯшаи ин марказ замираи 50 сола бистарист. чун бори нахуст ба саратон гирифтор буданашро донист, наумед шуду ашк рехт. ҳам акаҳом да саратон гуфта, акам омада буд қатм саратона химия бузан гуфт. ха гап задан шиндим, maq саратоным гуфта шинидим. ха зиқ шудам. ду фарзанди хурдсолаш ӯро такон доданд ки барои зинда мондан мубориза барад. бачаи 11 мехондагим овод кунам, келин бигирам, ман келин надорам. келин бигирам, духтар ман битам. ана ҳамаҳо қати зиндага кунам. баъд ин ҳам операсия чанд соле ки боша. нақшам гуфта як ҳамҷа гӯшбор гирифтам, даст қулоқ гӯшимда задам мана. дар тоҷикистон аксаран бар инанд ки агар инсон саратон буданашро бидонад, умедро аз даст медиҳад. баъзан беморон то марг дар бораи худ воқеиятро намедонанд. ҳарфҳое ногуфта мемонад ва корҳое нотамом. сокинон ба мо гуфтанд ки чаро мехостанд бидонанд дардашон даво надорад. барои ки хай бо оянда мумкин ки ман бо бисёр нақшаҳо доштам барои фарзанду хай фарзандора мисол тарбияи хуб кардан дар кор раҳ нишон медодам ки хай бачаҳо фарзандон хай ман ҳамин хел касал мисол шумо хай баштуна да сарту бигире хай зиндагиро пеш баре. бачаам қади духтаро мегум ки ҳами ҳоли ҳамдигартон бохабар шавед, ҳамдигартон нигоҳ кунед баъд аз сари ман. То, что своими руками заработал, хайр мекардам. Ки бо як дастовез ба уд меорам. Мешинам тоат ибодат то вақте ки худованд қувва армон тиҳад мекунам. насиҳати фарзандон мекунам ки мисол ватан обод намекунам. салтанат амиршоева баъди пушти сар кардани сактаи қалб меросашро тақсим кард то баъд аз ӯ ҷанҷол нашавад. пас аз сари онҳо фарзандон метавонанд ҷангу ҷадалҳо биёяд. барои хонаи падарӣ, барои хонаи модарӣ бисёр воқеаҳо шудааст. ман дар ҳаёт дидам. духтарчаи хурдиамро гирифтам, хонаи дар номи вай гузаронам. ба дигароша ҳама ба шавад тақсим кардам. гуфтам ки ҳаёт як чизе аст ки имрӯз ҳастам, пагон нестам. табибони тоҷик аксаран ба беморон маълумоти пурра намедиҳанд, бахусус вақте ки ба дарди бедаво гирифторанд. ҳоло онҳо ҳам мехоҳанд вазъ тағйир ёбад. бо назардошти таҷрибае ки солҳои зиёд дар ин соҳа дорем, албатта инсон замоне ки гирифтори ин ё он беморӣ мешавад, вай ҳуқуқ дорад ки пурра ба маълумоти дахлдор дастрасӣ дошта бошад. фикр мекунам ки ҷомеаи мо тадриҷан бояд ба ин ҳолат тайёр шавад. ҳар сол дар тоҷикистон беморони саратон то 3000 нафар меафзоянд.